Aynı hol man апельсин ро ба ниҳоли лимон пайванд карданро нишон медиҳанд. Бисёр шахсон ба хатогӣ мераванд, ки мегӯянд, ки аз тухми апельсин ё мандарин, яъне ниҳоли апельсин ё мандаринро месабзонанд гуфтанд. Лекин ин хато аст. Он месабзанд, лекин аз вай апельсин ё мандарин гирифта намешавад. Барои он танҳо аз ниҳоли пайванд карда шудаи апельсин қаламча гирифта ба ниҳоли лимон бояд пайванд кард. Айни ҳол ман ба шумоён ниҳоли лимонро озад омода мекунем барои пайванд кардан. корди пайвандиро гирифта ба шакли Т монанд мебурем. Тайёр шуд. Тайёр шуд. Акнун аз қаламчаи апельсинро гирифта, аз вай як чашмаки хуб пухтагиашро гирифта ба ин тарз мебурем. Пас ин чашмакро бо аз чӯби ин қаламча ҷудо карда мегирем. Ин чашмак ба ин ҳолатро мегирад. Ин чашмакро гирифта ба ҷои буридагамон, яъне пӯсташро ҷудо карда ба ду тараф, мегузорем ба онҷо. Пас онро бо плёнкаи махсус тайёр карда шуда, плёнкаи этилениро ки махсус тайёр карда шударо ин чашмакро мо мебандем. ин ҳолат дар ҳолати басташудаи пайвандимон то муҳлати 20 рӯз бояд нигоҳ дошта шавад. Пас аз 20 рӯз мо ин плёнкаро аз нав мекушоем. Пайванди мо тайёр шуд. Пас аз 20 рӯз мо ин плёнкаро аз тани ниҳоли лимон кушода мегирем ва болои аз пайванд боло 1 сантиметр монда мебурем. Пас аз он чашмак бедор шуда сабзида мебарояд. Ана ба мо ниҳоли апельсин тайёр мешавад. Барпайванд асосан дар ду муҳлат гузаронда мешавад. Дар байни моҳи июн ва охири аввалои моҳи август то моҳи сентябр, 20 моҳи сентябр ин пайванд гузаронда мешавад. Ман ин ниҳоле ки пайванд кардаги мо дар моҳи охири июн карда шудааст, ки ҳоло қадаш то 50 сантиметрро расидааст. Пайванде ки мо имрӯз кардем пас аз 1-2 моҳ пас ба ҳамин ҳолат мебиёяд, яъне ҳамин қадро мегирад.